муҳимтарин хабару гузоришҳои ҳафтаи варзиш дар барномаи таҳлилию ҷамъбастии пайки варзиш дар студия Парвина Ашурзода. Салом. 4 август дар Кореяи Ҷанубӣ чемпионати Осиёид ба кураш миёни наврасон, ҷавонон ва калонсолон ҷамъбаст шуд. Тоҷикистонро дар ин мусобиқа 11 нафар намояндагӣ карда, дар умум ба гирифтани 8 медал, 2 тилло, 2 нуқра ва 4 биринҷӣ мушарраф гардиданд. нишонҳои тиллоро Сарвар Абдушукуров ва Шакармамад Мирмамадов ба гардан овехтанд. Дар чемпионати Осиёид ба кураш варзишгари тоҷик Сарвар Абдушукуров дурахшиши олӣ нишон дод. Ин варзишгар дар вазни то 66 кило ҷилои ҳунар намуду дар рақобати нахустини худ бо намояндаи Филиппин Райан Кристиан рӯбарӯ шуд. Сарвар дар ин дидор бо дарёфти 1 ёнбошу 2 чалла пешсаф буд. Мафсуф дар дақиқаҳои охири ин дидор бо анҷоми як усули саривақтӣ ҳалол ба даст оварду ғолибиятро соҳиб гардид. Дар марҳилаи чоракниҳоӣ Сарвар Абдушукуров бо варзишгари Қирғизистон Нуриел сабқат кард. То поёни дақиқаи дуюми рақобат паҳлавони тоҷик 1 чалла ва 1 ёнбош соҳиб шуд. Зимни як ҳаракати хеле зебо Сарвар ҳарифи худро ба тахтапӯш зада бо касби имтиёзи ҳалол ғолибиятро аз они худ намуд. Сарвар инчунин дар марҳилаи ниманиҳоӣ варзишгари Тайпеи Чинро аз сари роҳаш дур карду ба финал баромад. намояндаи ҷумҳурии исломии Эрон Маҷид Воҳид дар рақобати ниҳоӣ бо варзишгари мо мубориза бурд. Дар ин сабқати сахту сангин Абдушукуров фаъолӣ нишон дода бо ба даст овардани 3 имтиёзи чалла ба ғолибият шарафёб гардид ва ҳамин тавр медали тиллоро соҳиб шуд. Варзишгари эронӣ бошад зинаи дуюмро ишғол кард. Дар рӯзи охирини чемпионати Осиёид ба гӯштини кураш рақобатҳо миёни сангинвазнҳо сурат гирифта, паҳлавони тоҷик Шакармамад Мирмамадов ба гирифтани мақоми аввал даст ёфт. ин паҳлавони сангинвазни мо дар вазни 120 килограмм бо шикаст додани 3 варзишгар ба рақобати ниҳоӣ роҳ ёфт ва дар финал бо варзишгари узбек Бегмурод Олтибоев даст ба гиребон шуд. Дар ин нерӯсанҷӣ ҳарду паҳлавон 1 ёнбошӣ ба даст оварданд. Аз лиҳози он ки охирин шуда варзишгари мо ин холро касб кард, ғалаба насиби Шакармамад Мирмамадов гардид. дар фазои тантанавӣ маросими ҷоизасупорӣ ба ғолибону ҷоизадорон доир шуд ва бо шарофати музаффарияти Шакармамад Мирмамадов суруди миллии кишвар садо дода парчами давлатӣ парафшон шуд. ёдовар мешавем ки инчунин дигар курашчиёни тоҷик аз қабили Искандар Маҳмадхоҷазода, Умарҷон Бобоалиев миёни наврасон зинаи дуюмро ишғол карданд. Ҳалимҷон Ҳалимов миёни ҷавонон, Маҳмадшариф Наҷмиддинов, Ҳамроз Раҷабов, Улуғбек Раҳимов ҷойҳои сеюмро моли худ намуданд. соли қабл мо 1 медали тилло ва 1 медали нуқра ва 3 медали биринҷӣ доштем. имсол бошад 2 медали тилло, 2 медали нуқра ва 4 медали биринҷӣ. аз соли гузашта 1 баробар натиҷаҳо хубтар аст. дар оянда 2 моҳ баъд чемпионати ҷаҳон ки дар шаҳри Анталияи Туркия баргузор мегардад, нақша дорем ки боз хубтару беҳтар омодагӣ гирем ва боз аз ин медалҳои тиллоро ба даст биёрем ва парчами азизамонро баланд бардорем. иштирокчиёни даври ниманиҳоии ҷоми Тоҷикистон 2025 муайян шуданд. қаҳрамони бисёркаратаи кишвар бошгоҳи Истиқлол дар марҳилаи мазкур дар силсилаи пеналти аз тими Вахш шикаст хӯрд. ҳамакнун дар даври ниманиҳоӣ дастаи Эсхата бо Вахш ва Регартадаст бо Равшани Кулоб рақобат мекунанд. дастаҳои Вахши шаҳри Бохтар ва Истиқлоли шаҳри Душанбе бозии даври чорякниҳоии ҷоми Тоҷикистонро баргузор карданд. ин дидор дар варзишгоҳи Вахши шаҳри Бохтар доир шуда 5000 тамошобинро ба ҳам овард. ҷараёни рақобат маҷрои тезутун касб кард. ҳарду ҷониб пайваста сӯи дарвозаи ҳамдигар зарба мезаданд, вале дар қисмати асосӣ натавонистанд ба рахна кардани дарвоза даст ёбанд. бо вуҷуди талошҳои зиёд на бозигарони Вахш ва на бозигарони Истиқлол ба задани гол даст наёфтанд ва кор то ба силсила зарбаҳои пеналти расид. дар силсила зарбаҳои пеналти бошад бахт ба рӯи дастаи Вахш хандид. зарбаи якумро Сиёвуш Асрору вориди дарвозаи Истиқлол намуд. баъдан Эҳсони Панҷшанбе натавонист дар ин амал муваффақ шавад.
сипас Сергей Сканян голи дуюмро вориди дарвозаи Истиқлол кард. Сиёваш ҳақназарӣ бошад, зарбаи ҷаримавиро амалӣ карда тавонист. Зарбаи Билол Сулаймоновро дарвозабон баргардон. Шаҳром Сулаймонов бошад ғали чашм дошт, дар амалӣ кардани пеналти муваффақ нашуд. Тоҳирҷон Тағоизода, Пол Камолафе, Фатҳулло Фатҳуллоев зарбаҳои худро вориди дарвоза карданд ва дар натиҷа вахш дар зарбаҳои пеналти бо ҳисоби 4-2 зафар ёфт. Ҳамин тариқ ба даври ниманиҳоии мусобиқаи ҷоми Тоҷикистон баромад. Истиқлол бошад дар ҳамин ҷо баромадро ба анҷом расонд. Акнун дастаи вахш дар даври ниманиҳоӣ бо Эсхатай Хуҷанд нерӯ месанҷад. яке аз бозиҳои ҷолиби даври якчорниҳоии ҷоми Тоҷикистон бо иштироки намояндаи Лигаи Якум, Саройкамари ноҳияи 5 ва дастаи Лигаи Олӣ Равшани шаҳри Кӯлоб дар варзишгоҳи марказии ноҳияи 5 баргузор шуд, ки ин бозӣ шумораи зиёди мухлисони ҳарду дастаро ба ҳам овард. Дидори мазкур аз дақиқаҳои аввали майдондорӣ тезу тунд оғоз гардида, ҳарду даста ба дарвозаи ҳамдигар фишор меоварданд. То дақиқаи 20-уми майдондорӣ дастаи Равшан имкон дошт, ки чанд маротиба дарвозаи рақибро рахна намояд, вале футболбозони хатти ҳимояи Саройкамар имкон намедоданд, ки ҳуҷумҳо ба гол анҷом ёбанд. Баъди қоидаситезиҳои зиёд ниҳоят дар дақиқаи 19-уми майдондорӣ футболбози дастаи Саройкамар Муҳаммадқулов Насимҷон бинобар дағалона вайрон намудани қоидаи бозӣ аз ҷониби довари марказӣ Насрулло Кабиров бо корти сурх муҷозот карда шуда аз майдон берун бароварда шуд. Ҳарчанд футболбозони соҳибони майдон дар мавриди нодуруст будани қарори довар баҳси зиёд намуданд, вале хулосаи довар дигар нашуд. Дар ҳамин ҳолат ҳангоми иҷрои зарбаи ҷаримавӣ ба ҷониби дарвозаи соҳибони майдон дар дохили ҷаримагоҳи худ футболбозони дастаи Саройкамар боз ҳам ба вайрон кардани қоидаи бозӣ роҳ доданд, ки дар ин маврид низ довари марказӣ Насрулло Кабиров қоидаситезиро ба қайд гирифта зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин намуд. Дар ин ҳолат низ миёни довар ва футболбозони соҳибони майдон баҳси зиёд ба амал омад. Имконияти мазкурро бошад нимҳимоятгари ҳуҷумкори дастаи Равшан Азизбек Ҳаитов ба гол анҷом дода дастаи Равшанро дар ҳисоби бозӣ ба пеш баровард. Баъд аз ин ҳолат футболбозони соҳибони майдон диққати худро ба бозӣ ҷалб карда бо гузашти ҳамагӣ 3 дақиқа саъитараш дар дақиқаи 23-уми майдондорӣ ба баробар кардани ҳисоби бозӣ мушарраф шуданд, ки голи мазкурро Муҳаммадрасул Муҳаммаҷонов бо сар вориди дарвозаи рақиб намуд. Дар идомаи қисмати аввали майдондорӣ футболбозони ҳарду даста имкон доштанд, ки ҳисоби голҳои худро афзун намоянд, вале нимаи аввали ин бозӣ бо ҳисоби 1-1 ба анҷом расида дастаҳо ба танаффус баромаданд. Дар нимаи дуюми майдондорӣ бошад боз ҳам дастаҳо як футболи тезкору ҷолибро барои мухлисон нишон доданд ва баъди ба майдон омадани Амирҷон Сафаров дар дақиқаи 82-юми нерӯсанҷӣ голи дуюми дастаи Равшанро вориди дарвозаи рақиб намуданд. Баъди ин гол футболбозони соҳибони майдон якбора бартариро ба даст гирифта дар дақиқаи 86-ум бо голи задаи Кабудов Хуршедҷон дастаи Саройкамар ҳисоби бозиро баробар намуд. Бо гузашти ҳамагӣ 1 дақиқа аз голи задаи соҳибони майдон нимҳимоятгари канории дастаи Равшан Андрей Маркович дар як ҳуҷум бо сар голи ғалабаовари дастаи Равшанро вориди дарвозаи рақиб намуда ҳамин тариқ дар ин бозии сахту сангин ғалабаи мушкилро ба даст оварданд. инчунин дар доираи бозиҳои даври чоракниҳоии ҷоми Тоҷикистон Эсхатай Хуҷанд дар майдони худ Истарафшани шаҳри Истарафшанро қабул кард. Дар ин бозии бисёр ҳассос соҳибони майдон тавонистанд, ки бо ҳисоби калони 6-2 зафар ёбанд. Ҳисобро дар дақиқаи 8 меҳмонон боз карданд. Тулқин Эргашев ба задани гол муяссар гардид, вале пас аз ин гол мизбонон дарҳол тажаввузро ба даст гирифтанду баъди 3 дақиқа голи ҷавобиро ба самар расониданд. Санҷар Ихсибоев муаллифи гол шуд. Дер нагузашта Бахтиёр Зарифов аз як ҳолати мусоид истифода намуда Эсхатаро ба пеш баровард. дар дақиқаи 26-уми дидор Санҷар Ихсибоев муаллифи дубл шуд. Бобур Қосимов бошад дар дақиқаи 34-ум голи дуюми Истарафшанро вориди дарвозаи Эсхата намуд. Бо ҳамин қисмати якуми дидор ба анҷом расид. Дар нимаи дуюм ҳам бозигарони Эсхата фаъолӣ нишон доданд ва тавонистанд, ки ба задани 3 голи дигар мушарраф шаванд. Бекзод Саидов, Асадбек Махтумов ва Абдулбурӣ Восиҷонов якборӣ хати дарвозаи меҳмононро рахна карданд.
ва бо ҳамин садои ҳуштаки довар аз ғалабаи дастаи Эсхата дарак дод. ҳамин тариқ Эсхата ба даври ниманиҳоии ҷоми Тоҷикистон баромад ва дар даври ниманиҳоӣ бо Вахши Бохтар рӯбарӯ мешавад. дастаи регар Тадази Турсунзода бошад бо шикаст додани Ҳулбук бо ҳисоби 1-0 ба даври ниманиҳоии ҷоми Тоҷикистон баромад. ҳафтаи сипаришуда бозиҳои даври дуюми мусобиқаи Суперлигаи футзали мамлакат доир шуданд. Дастаҳои Сипар, Сорокампания ва Истиқлол айни ҳол бидуни бохт дар сегонаи аввали ҷадвал қарор доранд. вохӯриҳои даври оянда бинобар машқҳои дастаҷамии тими миллии футзали мамлакат рӯзҳои 22 ва 24 август сурат мегиранд. дастаи футзали Истиқлоли шаҳри Душанбе ғалабаи дуюми пайҳами худро дар мавсими нави Суперлигаи футзали Тоҷикистон ба қайд гирифт. Дастпарварони Владимир Чурляев дар доираи вохӯриҳои даври дуюми Суперлига бо тими Сомони Донишгоҳи миллии Тоҷикистон рақобат намуданд. вохӯрии мазкур дар маҷмӯаи варзишии Кохи Олимп доир гардида барои Истиқлол осон пушти сар нашуд. дар нимаи аввал Истиқлол пайваста фишор меовард. Сомон бошад ҳуҷумҳои рақибро бартараф мекард. баъди кӯшишҳои пайҳам ба тими Истиқлол муяссар шуд ки ҳисобро кушояд. дар дақиқаи охирини қисми якум зарбаи қавии Абдуқаюм Умаров вориди дарвоза шуд. ба натиҷаи ин дидор бошад легионери қирғизтабори Истиқлол Айдарбек Абдуҷалил нуқта гузошт. бо ҳисоби 2-0 ин дидор ба фоидаи дастаи Истиқлол ба анҷом расид. акнун дар даври сеюм дастаи Сомон бо Амонатбонк ва Истиқлол бо Сорокампания нерӯ месанҷанд. ҳамзамон дар доираи даври дуюми Суперлига қаҳрамони феълии кишвар дастаи Сорокампания бо тими навкори лига клуби марказии варзиш Арктиш рақобат кард ва бо натиҷаи 6-3 дастболо шуд. ин дуюмин пирӯзии пайҳами шогирдони Пайрав Воҳидов дар оғози мавсим ба ҳисоб меравад. Ибодулло Назиров нахуст клуби марказии варзиши Артишро ба пеш баровард. бозигари дигари артишиҳо Муҳаммаҷони Асламхон тӯбро иштибоҳан дохили тури дарвозаи худ кард ва натиҷаро баробар кард. Паншер Давлатов пас аз ин боз дар як амалкард муваффақ шуда клуби марказии варзиш Артишро бартарӣ дод. Самандар Изомов дар дақиқаи 13 боз натиҷаро 2-2 кард. Паншер Давлатов голи сеюми артишиҳоро марбути номи худ кард. дарҳол пас аз ин Лукас Наказато легионери дастаи Сорокампания ҳисобро мусовӣ намуд. дар идома Муҳаммад Раҷабов, Бахтиёр Солиев ва Сунатулло Файзов як маротибагии дигар хатти дарвозаи клуби марказии варзиш Артишро рахна намуданд ва дар натиҷа бозӣ бо ҳисоби 6-3 ба фоидаи Сорокампания ба анҷом расид. клуби марказии варзиш Артиш дар ду бозӣ наметавонад ки шаҳди пирӯзӣ чашад. комилан ба фоидаи дастаи Соро. Суперлига албатта ёдовар мешавем ки ин бозии даври дуюм буд байни дастаҳои Соро ва клуби марказии варзиши Артиш. бошгоҳи Амонатбонк яке аз муддаёни дигар барои ғолибият дар Суперлига маҳсуб меёбад ва нахустин ғалабааш дар мавсими нав даст ёфт. Бонкдорон дар даври дуюм бо регари шаҳри Турсунзода рӯбарӯ шуданд. дар ин дидори ҷолибу сергол легионери эронии бонкдорон Муҳсин Муҳаммадзода ва ҳамчунин Умед Кузиев хатти дарвозаи рақибро 3 дафъаӣ рахна намуданд ва ба номашон хетрик сад карданд. Собирҷон Гуляков, Фаридун Неъматов ва Манучер Шарифов ду голиро вориди дарвоза сохтанд. Насим Шарифов низ нахустин голашро дар ин мавсим ба ҳадаф расон. аз ҳайати регар Абубакр Абдумаликзода ба задани 2 гол даст ёфту Содиқ Холбобоев бошад як маротиба тӯбро ба дарвозаи рақибон дохил намуд. бо натиҷаи бузурги 13-3 дар ин рақобат Амонатбонк ғалаба кард. акнун дар даври навбатӣ тими регар бо Равшани шаҳри Кӯлоб бозӣ менамояд. дар бозии дигари ин марҳила дастаи Сипари шаҳри Хуҷанд Равшани шаҳри Кӯлобро бо ҳисоби 11-2 шикаст дод. бори аввал бо ташаббуси Федератсияи баскетболи Тоҷикистон миёни бонувон мусобиқаи ҷумҳуриявӣ барои дарёфти ҷоми Федератсияи баскетболи кишвар роҳандозӣ гардид. дар чорабинии варзишӣ 5 даста аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, вилояти Суғд, шаҳри Душанбе ва шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ширкат намуданд.
рақобатҳо тӯли 5 рӯз идома карда бонувони вилояти Суғд бар ҳамаи рақибонашон пирӯз омада сазовори ҷойи аввал шуданд. хубони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бошанд ба дарёфти мақоми дуюм даст ёфтанд. тими Душанбе 1 ҷойи сеюмро касб кард. пас аз анҷоми бозиҳо маросими ҷамъбастии мусобиқот доир шуда дар фазои тантанавӣ ғолибон бо медалу ифтихорнома, мукофотпулӣ ва ҷом сарфароз гардонида шуданд. аз 6 то 10 август пойтахти кишвар шаҳри Душанбе мизбони марҳилаи интихобии ҷоми Осиё оид ба футбол миёни духтарони то 20 сола гардид. ҳамаи бозиҳо дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе баргузор шуданд. тими бонувони Тоҷикистон дар ин мусобиқа сатҳи хеле пасти баромадро нишон доданд. хубони футболбози тоҷик дар бозии якум аз дастаи Австралия бо ҳисоби бузурги 0-14 шикаст хӯрданд. ҳарчанд сармураббии дастаи Тоҷикистон Юсуф Рабиев гуфта буд ки барои ин мусобиқа омодагии хуб диданд ва кӯшиш мекунанд ки ҳадди аққал бо ҳисоби калон шикаст нахӯранд, вале натавонистанд. албатта дастаи бонувони Австралия яке аз беҳтарин тимҳост ва соли 2024 дар ҷоми Осиё нишони биринҷӣ ба даст овардааст. аммо бозигарони мо ҳадди аққал ҳолатҳои хатарнок назди дарвозаи ҳариф созмон надоданд. дар бозии дуюм ҳам дастаи бонувони то 20 солаи кишвар аз ҳамсолони худ аз Тайпей Чин бо натиҷаи 0-3 мағлуб шуданд ва акнун имкони баромадан ба қисми ниҳоии ҷоми Осиёро комилан аз даст доданд. айни замон дар гурӯҳи С якачинҳои Австралия ва Тайпей Чин 6 имтиёзӣ доранд. бинобар таносуби тӯбҳо Австралия зинаи аввалро касб кардааст. тақдири рохати ин гурӯҳ пас аз бозии Австралия Тайпей муайян мешавад. ёдовар мешавем ки ғолибони 8 гурӯҳи интихобӣ ва 3 тими беҳтарини ҷойҳои дуюм ба қисми ниҳоии ҷоми Осиё роҳ меёбанд. дар фасли тобистон бо дар назардошти баландшавии ҳарорати ҳаво талаботи сокинон ба оббозӣ зиёд мегардад. кам будани шумораи ҳавзҳои шиноварӣ дар шаҳру ноҳияҳои қаламрави вилояти Хатлон дар бисёр ҳолат боиси ғарқшавию ҳалокати кӯдакону наврасон мегардад. қиёс бо ҳамин давраи соли гузашта дар 7 моҳи соли равон шумораи ғарқшавӣ дар вилоят зиёд гардидааст. шарҳи мавзӯъ дар таснифи ҳамкорамон Маъруфи Назрӣ. тибқи иттилои масъулини соҳа айни замон дар вилоят 40 ҳавзҳои шиноварӣ фаъолият мекунад ки ин шумора басанда набуда эҳтиёҷоти сокинонро қонеъ намекунад. ин аст ки тибқи таҳлилу натиҷагириҳо ҳамасола 10 нафар шаҳрвандон бо сабабҳои гуногун ба шиноварзӣ машғул шуданд дар мавзеъҳои хатарнок ва мамнӯъ надонистани қоидаҳои шиноварӣ ғарқ мешаванд ва ин амали онҳо ба фоҷиа оварда мерасонад. тибқи таҳлилҳои раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданин дар вилояти Хатлон дар ҳудуди вилояти Хатлон давоми 7 моҳи соли ҷорӣ 57 ҳолати ғарқшавии шаҳрвандон ба қайд гирифта шудааст ки ин ҳам бошад бо сабабҳои гуногун дар кулу дарёҳо ғарқ шуданд. чунин қайд карда мешавад ки вобаста ба ҳолатҳои ғарқшавии шаҳрвандон аз сабаби риоя накардани қоидаҳои шиноварӣ аз ӯҳдаи идораи нақлиёт набаромадан ва аз ҳад зиёд нӯшидани нӯшокиҳои спиртӣ аз бемасъулиятии падар модар дар кулу дарёҳо ҷавонони наврасон ҷони худро аз даст доданд. лозим ба зикр аст ки бо мақсади пешгирӣ аз талафоти ҷонӣ ва ҳодисаҳои ғарқшавӣ дар ҳудуди вилояти Хатлон аз ҷониби гурӯҳҳои кории ҳукуматӣ, сохтору мақомоти вобаста аз ҷумла раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон, раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи вилоят, корҳои фаҳмондадиҳӣ миёни ҷомеа гузаронида мешавад. бо вуҷуди корбарӣ ва тадбирандешӣ насби шиёру навишаҷоти огоҳикунанда ҳанӯз ҳам қисмате аз наврасону ҷавонон дар мавзеъҳои хатарнок ба обозӣ машғул мешаванд ки ин ҳолат оқибати нохуб дорад. масъулини раёсати кумитаи ҳолати фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Хатлон ба он назаранд ки аксар вақт риоя нашудани қоидаҳои обозӣ, надоштани маҳорати шиноварӣ ва пеш аз ҳама интихоби мавзеи хатарнок боиси ғарқшавии шаҳрвандон бахусус наврасону ҷавонон мегардад.
имсол нисбат ба соли гузашта гармшавии ҳаво бисёртар ба назар расид вобаста ба ҳолати ғарқшавандон нисбат ба соли 2024. имсол давоми 7 моҳи соли насипарӣ гашта шаҳрвандон бисёртар дар куллу дарёҳо ғарқ шуданд. яке аз омилҳои ин бошад аз ҳисоби дар шаҳр ноҳияҳо набудани ҳавзаи шиноварӣ, аз уҳдаи шиноварӣ набаромадани сокинони манотиқи шаҳр ноҳияи вилояти Хатлон мебошад. дар баъзе шаҳру ноҳияҳои ҳудуди вилоят нокифоя будан, камфаъолиятӣ дар ҳолати ҳузнаангез қарор доштани ҳавзҳо ва аз назари масъулин дур мондани чунин иншоот на танҳо боиси косташавии ҳусни меъморию шаҳрдорӣ, инфраструктури шаҳраку деҳот гардидааст, балки ин сабаби дар ҷойҳои мамнӯъ куллу дарёҳо ба обозӣ машғул шудани наврасону ҷавонон гардида, оқибат боиси ғарқшавӣ ҳатто ба ҳалокат расидани онҳо мегардад. илова ба ин, дар қисме аз шаҳру ноҳияҳои вилоят ҳарчанд ҳавзҳои шиноварӣ мавҷуданд, аммо ҳолати тозагию бехатарии онҳо зери суол қарор дошта, аз масъулин таваҷҷӯҳ мехоҳад. пӯшида нест ки дар қисман шаҳру ноҳияҳо ҳавзҳои шиноварӣ умуман вуҷуд надорад ва ин ҳолат на танҳо ба ғарқшавӣ, балки ба рушди ин намуди варзишӣ низ таъсири манфӣ мерасонад. пас чӣ бояд кард? дар навбати аввал бо мақсади рафъи ин мушкилӣ роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳру ноҳияҳоро зарур аст ки дар доираи нақша чорабиниҳои меъморию шаҳрсозӣ бунёди ҳавзҳои шиновариро сарфи назар насозанд. дар ҳар як шаҳру ноҳия деҳаву маҳаллаҳо бо назардошти шумораи аҳолӣ ҳавзҳои шиноварӣ бунёд намоянд ва бо ин амал на танҳо ҳодисаҳои ғарқшавӣ пешгирӣ мешавад, балки рушди инфраструктури маҳал ва варзиши шиноварӣ низ таъмин мегардад, ки боиси рӯҳбаландии дӯстдорони ин намуди варзиш мегардад. ҳамасола санаи 10 август ҳамчун рӯзи варзишгарони Тоҷикистон таҷлил мешавад. рӯзи варзишгарон иди касбӣ ва иди давлатӣ мебошад, ки ба қадрдонӣ ва дастгирии соҳаи варзиш мураббиён, варзишгарон ва тамоми кормандони соҳаи тарбияи ҷисмонӣ бахшида шудааст. ҳанӯз 14 сол қабл бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 10 август рӯзи варзишгарон эълон шуд ва бахшида ба ин сана ҷамъомаду чорабиниҳои гуногун дар саросари мамлакат баргузор мешаванд. агар ҳар қадар ба рушди соҳаи варзиш шароит фароҳам оварда шавад, ҳамон қадар насли ҷавонро аз амалҳои номатлуб наҷот дода, натиҷаҳо ва нишондодҳои варзишгарони тоҷик низ дар мусобиқаҳои байналмилалӣ беҳтару хубтар мешаванд. дар ин рӯзи варзишгарон ман ҳамаи варзишгарони тоҷикро барои рӯзи варзишгарон табрик мегӯям ва ин албатта боиси иброз аст, боиси ифтихор аст, чун варзишгар будан зери парчами хушранги Тоҷикистон баромад кардан ва ман сипосгузории худамро, миннатдории худамро ба пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ ва ба президенти ҷудои Тоҷикистон муҳтарам Исмоил Маҳмадзоҳир мерасонам, ки дар ин ҷода, дар ин чандин соле ки мо парчам мебардорем, این شخصیت ها ما را دستگیری کردند و چه از جهت مالی باشد چه از جهت معنوی باشد و ما سخنهای خوب گفتند و ما روحیه خوب بخشیدند تا اینکه ما قوی‌تر و با یک جسوری و با یک غیرت تام برآمده در سطح بین المللی مبارزه بریم.
боиси ифтихор аст ки дар натиҷа ба даст овардани истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба тасвиб расидани созишномаи истиқрори сулҳ, соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар маркази таваҷҷӯҳи бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти Кумитаи Миллии Олимпӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор гирифт ва сол то сол дастовардҳои варзишгарону мураббиёни тоҷик меафзояд. варзишгарони тоҷик то истиқлолияти давлатӣ аз намудани комплексу толорҳои варзишии замонавӣ танқисӣ мекашиданд. мувофиқи маълумоти омории имрӯз дар кишвар наздики 10 000 иншоотҳои гуногуни варзишӣ фаъолият доранд ки ин аз таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар ба соҳаи варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ маншаъ мегирад. имрӯз ҳамаи мо дида истоем ки ба варзиш як таваҷҷӯҳи зиёде дода истодаанд ва чӣ тавре ки медонем аз тарафи ҳукумат маркази дастаҳои мунтахаби омодагии дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон таъсис дода шудааст ӯ солҳои чанд. ғайр аз ин имрӯз мебинем ки дар федератсия роҳбарони беҳтарин шахсиятҳоро гузошта истоданд ки ҳамин намудҳои варзишро имрӯз пеш баранд, рушд диҳанд. дар давраи ҳамин истиқлолият ки мо бисёр ҷавон ҳастем, чӣ қадар ҷоизадорони бозиҳои олимпӣ дорем ки ҳатто дар даври шӯравӣ камтар буд. имрӯз ин ифтихори мо аст ки мо бо роҳи дуруст рафта истодаем ва боварӣ дорам ки дар оянда боз варзишгарон ва олимпичиён, чемпионҳои ҷаҳон зиёдтар мегарданд дар ҳамаи намудҳо ва чӣ тавре ки ҷаноби олӣ мегӯянд Тоҷикистон ба пеш. қайд кардан ба маврид аст ки соли 2015 ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ғолибону ҷоизадорони мусобиқоти байналмилалӣ таъсис ёфт ки ин иқдом ҳавасмандии варзишгарони кишварро барои расидан ба дастовардҳои бузург боз ҳам бештар намуд ва талош мекунанд парчамбардорони кишвар то дар мусобиқаҳои байналмилалӣ муаррифгари ватани азизамон бошанд. имрӯзҳо варзишгарони кишвар дар қатори ҳазорон шаҳрванди бонангу номуси Тоҷикистон дар ин соҳа хизматҳои шоиста намуда баҳри баланд гардонидани нуфузу эътибор ва шарафи ватани азизамон саҳми муносиб мегузоранд. боиси ифтихор ва сарфарозии кулли мардуми Тоҷикистон аз ҷумла варзишгарони номдори ватан аст ки дар бозиҳои тобистонаи олимпии охирин Сомон Маҳмадбеков, Темур Раҳимов ва Давлат Болтаев бо гирифтани 3 медали биринҷӣ номи Тоҷикистонро дар қатори давлатҳои дорои медали бозиҳои олимпӣ сабт намуданд. мушоҳидаҳони овардани истиқлолияти давлатӣ дар мамлакат муносибат ба соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ҳамчун омили тавонмандӣ ва воситаи хуби муаррифии давлати соҳибистиқлол дар арсаи ҷаҳонӣ таваҷҷӯҳи бевосита равона мешавад. дар мусобиқа ҷои аввал шуданд ва ҳамин сол ман дар чемпионати Осиё ҷои аввал шудам ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон дуюм одам мебошам ки байни калонсолони 22 мебошам, якум Болтаев Давлат мебошад ва дуюм ман мебошам ва дар он ҷо парчами ҷумҳурии Тоҷикистон баланд бардоштанд ва эҳсоди ҳама хубтарин дар он ҷо буд. тавре гуфта мешавад танҳо дар замони соҳибистиқлолӣ нисбат ба 70 соли замони пеш аз истиқлол теъдоди иншоотҳои соҳаи варзиш дар мамлакат беш аз 9 маротиба афзоиш ёфтааст ки худи иштироки варзишгарон дар арсаи байналмилалӣ ва нишон додани натиҷаҳои арзанда гувоҳи он аст ки шароит барои интихоби тарзи ҳаёти солим ва омода намудани варзишгарони касбӣ дар кишвари мо бисёрам хуб роҳандозӣ мешавад. натиҷаи чунин ғамхориҳо аст ки солҳои охир варзишгарони мамлакат дар мусобиқаҳои байналмилалӣ пайваста иштирок намуда бо сазовор гардидан ба ҷойҳои ифтихорӣ нуфузу эътибори сарзамини соҳибистиқлоламонро баланд бардошта Тоҷикистонро дар арсаи ҷаҳонӣ хубтару беҳтар муаррифӣ менамоянд. 8 август бахшида ба рӯзи варзишгарони Тоҷикистон ва рӯзи байналмилалии ҷавонон конференсияи илмӣ-назариявӣ таҳти унвони варзиш мактаби ватандӯстӣ ва худшиносии миллии ҷавонон доир гардид. дар ҳамоиш роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, роҳбарону намояндагони вазорату идораҳо, ташкилоту муассисаҳо, устодону мураббиён ва ҷавонону варзишгарони муассисаҳои зертобаи Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш ширкат намуданд. иштирокчиён дар ҷараёни ҷамъомма дар мавзӯъҳои варзишу варзишгарон, дастоварду шароитҳои онҳо маърузаҳо карданд.
инчунин ҷоизадори мусобиқаи гранд-слами душанбе Мадина Қурбонзода дар ин ҷамъ омад суханронӣ намуда аз дастгириҳои ҳамешагии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ёдовар шуд. ноиб қаҳрамони ҷаҳон оид ба ҷудо Эмомалӣ Нуралӣ бошад. муроҷиатномаи варзишгаронро ироа намуда аз номи тамоми варзишгарони кишвар ваъда дод ки барои парафшон сохтани парчами миллӣ доимо камари ҳиммат мебандад. субҳи 9 август дар доираи дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бахшида ба рӯзи варзишгарони Тоҷикистон дар назди шаршараи боғи Наврӯзгоҳи шаҳри Душанбе машқҳои пагоҳирӯзӣ баргузор гардиданд, ки дар онҳо намояндагони Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон, Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, инчунин роҳбарону кормандони сохторҳои шаҳрӣ, варзишгарон ва сокинон иштирок намуданд. ғайр аз ин дар боғи Куруши Кабир бо ширкати ҷоизадори бозиҳои Олимпии Париж Давлат Болтаев ва дӯстдорони тарзи ҳаёти солим ҳам ин чорабинии солимгардонӣ рӯй даст гирифта шуд. сокинони хуштолаи шаҳри Душанбе судро бо машқҳои пагоҳирӯзӣ дар боғҳои фарҳангиву фароғатии пойтахт ва виҷа майдони шаршараи Шафати Наврӯзгоҳ баргузор намуданд. иқдоми бисёр муҳим, ки кормандони вазорату идораҳо ва муассисаву корхонаҳои гуногунро ба ҳам овард. ин ташаббус аз ҷониби шаҳрдории Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бар асоси ҳидоятҳои пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳандозӣ гардидааст. машқҳои пагоҳирӯзии навбатӣ ба рӯзи варзишгарон ва рӯзи ҷаҳонии ҷавонон рост омад. ба ин муносибат масъулини мақомоти ваколатдори давлатӣ қабл аз шурӯъи тамрин ба суханҳои пураҳамият аз даврони шукуфоии диёри маҳбубамон ва қудрату азамати варзиш ҳарф заданд. ҷоизадори бозиҳои Олимпии Париж 2024 ва барандаи нишони биринҷии қаҳрамонии ҷудои ҷаҳон Теймур Раҳимов дар ин тамрингоҳ ба иштирокчиён амал ва ҳаракатҳои заруриро омӯзонид ва иштирокчиёни машқҳои пагоҳирӯзӣ барои беҳтар кардани саломатию осудагии тану рӯҳи хеш дар субҳи барвақт, ки ҳавои тозаву форам дорад, ба тамрин машғул шуданд. бояд гуфт, ки баҳри таъмини иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти дастгирии сиёсати давлатии ҷавонон ҳар рӯзи шанбе мувофиқи нақшаи чорабиниҳои алоҳида дар баробари баргузории машқҳои пагоҳирӯзӣ ва роҳгардии саломатӣ чунин ҳамоишҳои варзишӣ низ баргузор мегарданд, ки он барои интихоби тарзи ҳаёти солим, оммавигардонии варзиш ва ба солимии аҳолӣ равона шудааст. дар муҳити кушоду бар ҳавои боғи фарҳангиву фароғатии Куруши Кабири пойтахт машқи пагоҳирӯзӣ ва роҳгардии саломатӣ таҳти унвони зебоӣ, тавоноӣ ва доноӣ аз варзиш аст доир шуд. ин чорабинии солимгардонӣ ба ифтихори рӯзи варзишгарони Тоҷикистон, ки ҳамасола 10 август таҷлил мегардад, равона шуда дар дигар боғҳои ҳудуди шаҳри Душанбе низ ташкил ва баргузор гардид. намояндагони вазорату идораҳои давлатӣ, кормандони касбу кори гуногун ва шумораи зиёди дӯстдорони тарзи ҳаёти солим дар машқи пагоҳирӯзӣ иштирок карданд. бояд қайд намуд, ки дар ин чорабинӣ барандаи медали биринҷии бозиҳои Олимпии Париж 2024 муштзани маъруфи меҳан Давлат Болтаев низ иштирок кард. ба андешаи мутахассисон субҳгоҳон машғул шудан ба варзиш беҳтарин василаи раҳоёбӣ аз ҳар гуна бемориҳо мебошад. анҷом додани амалҳои гуногун организми шахсро бедор намуда барои ба кор даровардани мушакҳо хидмат мекунад. ҳаракатҳои сабук ва нафаскашии дуруст гардиши хунро беҳтар намуда кори дилу рагҳоро фаъол месозад. ҳамзамон чунин машқҳо ба кам кардани хавфи фарбешавӣ, паст кардани сатҳи стресс ва боло бурдани рӯҳияи инсон мусоидат хоҳад кард. ба иттилои масъулин чунин машқҳои пагоҳирӯзӣ ҳар ҳафта рӯзҳои шанбе дар боғу гулгаштҳо, майдонҳои варзишӣ ва марказҳои тамоми шаҳру ноҳияҳои меҳан ба роҳ монда мешавад. инчунин дар доираи таҷлили рӯзи варзишгарони Тоҷикистон дар тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат чорабиниҳои оммавӣ варзишӣ, фарҳангиву фароғатӣ ва солимгардонӣ доир карда шуданд. ин ҳамоишҳо шумораи зиёди наврасону ҷавонон ва кормандони касбу кори гуногунро ба ҳам оварданд. ташкили чунин чорабиниҳо бори дигар собит намуданд, ки варзиш дар мамлакат рушд карда, варзишгарон зери таваҷҷӯҳи ҳамешагии ҳукумати кишвар қарор доранд.
дар майдони захиравии назди варзишгоҳи марказии пойтахт фестивали футболи кӯдакона бахшида ба таҷлили рӯзи варзишгарон баргузор гардид. Ҳамасола дар Тоҷикистон 10 август ҳамчун рӯзи варзишгарон қайд мегардад ва ин сана аз соли 2011 инҷониб ба хотири корнамоии шоёни варзишгарон ки дар арсаи байналмилалӣ парчами Тоҷикистонро баланд бардоштаанд муайян гардидааст. Чорабиниву фестивалҳо ва мусобиқаҳои гуногун ба хотири санаи зикршуда дар муассисаву клубҳо ва мактабҳои варзишии шаҳри Душанбе ҷараён дорад. Чунин як фестивалро масъулини Мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба бозиҳои даставӣ бо иштироки васеъи тарбиятгирандагонашон роҳандозӣ намуданд. дар маросими расмии чорабинӣ роҳбарияти кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши кишвар, масъулини муассисаи мазкур ва дигар шахсони дахлдори соҳа, инчунин беш аз 100 варзишгарони наврас ширкат намуданд. خیلی که با شما و همگان معلوم است در اساس دستور سفارش‌های رئیس کمیته کار با جوان و ورزشناس حکومت جمهوری تاجیکستان گل احمدزاده ذوالفقار و نقشه چورابینی‌های بخشیده به روز ورزشکاران سلسله چورابینی‌های مؤسسه دولتی به نظر گرفته است که از آن جمله امروز فستیوالی که ما برگزار می‌کنیم در دایره همین چورابینی است. اصلا در این چورابینی زیاده از 100 نفر ورزشکاران همین مؤسسه خدمت اشتراک می‌کنند. سن سال ورزشکاران سن سال از 13 سرکردگی تا 11 سال. گفته شد چون چورابینی‌ها می‌تواند باعث خوشحالی فوتبالبازان نورس شود. در هفته این فستیوال بازی‌های شوق‌آور و برنامه فرهنگی کنونیده از جانب نورسان پیشنهادی حاضرین گردانیده شد. یادآور می‌شویم که در دایره روزی ورزشگران اینچنین غالبان مسابقه فوتبال که مدت یک هفته بین دسته‌های مکتب جمهوری مهارت عالی ورزشی آید به بازی‌های دسته‌ای جریان داشت معین شدند. حمله‌گر بهترین بازیگر و دروازه‌بان بهترین نیز از نظر داوران دور نماند و با تحفه‌های مخصوص نیز سرفراز شدند. در جنبش دسته غالب و تیم‌هایی که صاحب مقام‌های افتخاری شدند با مدال و افتخارنامه و تحفه‌ها از جانب دستاندرکاران قدردانی گردیدند. روزی ورزشگران در تالار کاخ رودکی مرکزی ولایت سوخت با شکوه و شهامت خاصه تجلیل کرده شد. در نزد کاخ رودکی فستیوال بازی‌های ملی تشکیل کرده شد که در آن ورزشگران در نمودهای گوناگون مشق‌های نمایشی را نشان دادند. در زمان صاحب استقلالی کشور ورزشگران تاجیک بارها در عرصه جهان پرچم کشور عزیزمان را بالا برداشتند که این همه نتیجه همین توجه و غمخواری ها می باشد. در جمع آمد تنتنوی رئیس ولایت سوخت رجب احمدزاده حاضرین را از نام حکومت جمهوری تاجیکستان و مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت به روز ورزشگران تبریک نموده به آنها سلامتی و در جاده رسیدن به هدف و نیت‌های نیک موفقیت تمنا نمود. قید کرده شد که امروزها با دستور سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جهت دستگیری جوانان ورزشکار تدبیرهای سودمند اندیشیده می شود. برگزاری ملاقات پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان با ورزشکاران مملکت، تجدید بنیاد و از نفسازی انشاءات‌های ورزشی در مرکزهای شهر و ناحیه‌های کشور، تأسیس دادن جایزه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان برای قدرشناسی ورزشکاران بهترین کشور، احیای نمودهای ورزش ملی دلیل از دستگیری حکومت کشور و رهبریت دولت نسبت به ساحه ورزش است. برابر این جلب اهالی کشور خاصه جوانان به تربیت جسمانی و ورزش یکی از سمت‌های افضلیت‌ناک فعالیت مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت محسوب یافته، توجه و مستحکم نمودن بازه مادی و تکنیکی طرز حیات سالم بین قشرهای جامعه پیوسته رو به افزایش دارد. سیاست خردمندانه و دستگیری و پشتیبانی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان نسبت به ورزش و ورزشکاران امکانیت فراهم آورد که ورزشکاران ما در عرصه جهانی مقام و منزلت خاصه کسب نمایند. آنها در چمپیونات‌های جهانی، آسیایی و بین المللی با مهارت بلند قوا آزموده مدال و جایزه و عنوان‌های بلند را صاحب شده ایستادند. برای رشد و عمومیت ورزش و دستگیری ورزشکاران در ولایت سوخت از طرف مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت تدبیرهای سودمند اندیشیده می شود. سال جاری در شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت 12 مسابقه سطح بین المللی ورزشی از قبیل گوشتنگیری، شاهمات، تنیس، کمانوری، شناوری، اسب دوانی، والیبال، فوتبال خرد
варзиши сайёҳӣ, дави дӯстии наврӯзӣ ва марафони велосипедронӣ бо иштироки беш аз 2000 нафар меҳмонону варзишгарон аз ҷумҳуриҳои Узбекистон, Қирғизистон, Эрон ва Федератсияи Русия, ҳамчунин варзишгарони тамоми минтақаҳои кишвар дар сатҳи баланд баргузор гардиданд. Варзишгарони вилояти Суғд дар нимсолаи аввали соли ҷорӣ дар 61 мусобиқаи чемпионатҳои вилоятӣ, дар 56 мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва 27 мусобиқаи байналмилалӣ иштирок намуда, ба гирифтани 451 медали тилло, 442 медали нуқра ва 629 медали биринҷӣ сазовор гардиданд. дар идомаи чорабинӣ аз тарафи раиси вилояти Суғд ба варзишгарони беҳтарини вилоят, устодони варзиш ва собиқадорони соҳа сипосномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва маблағҳои пулӣ тақдим карда шуд. варзишгарону мураббиён аз ин иқдоми шоиста ва таваҷҷӯҳи пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон болидаруҳ гардида, иброз доштанд, ки мин баъд низ барои рушду оммавияти варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим дар ҷомеа саҳми арзанда мегузоранд. барномаи рангини аҳли фарҳанги вилоят ба чорабинӣ шукӯҳи хоса бахшид. ноҳияи ба номи Шамсдини Шоҳин, собиқ ноҳияи Шуробод, яке аз ноҳияҳои ҷавони вилояти Хатлон дар ҷануби Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, баҳри амалӣ намудани ҳадафу ниятҳои созандаи давлату ҳукумати Тоҷикистон ва дар заминаи он рушд додани тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш чораҳои муҳиму саривақтӣ амалӣ шуда истодаанд. айни замон дар ноҳияи Шамсдини Шоҳин шумораи толору майдончаҳои варзишӣ беш аз 100 ададро ташкил медиҳад, ки дар ин самт корҳои ободонӣ ва бунёди толору майдончаҳои варзишӣ боз ҳам идома доранд. бахшида ба 33-юмин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар доираи таҷлили рӯзи варзишгарони Тоҷикистон дар боғи фарҳангии ноҳия тибқи нақшаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи Шамсдини Шоҳин, ҳамоиши кормандони соҳа, дастоварди варзишгарон ва намоиши намудҳои варзише, ки дар ноҳия тамрин дода мешаванд, бо доираи васеъи ҷавонону варзишгарон ва собиқадорону мураббиён баргузор гардид. масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шамсдини Шоҳин зимни сухани шодбошӣ бахшида ба рӯзи варзишгарон ва солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон изҳор доштанд, ки дар доираи сиёсати варзишпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар соҳаи варзиш дар солҳои соҳибистиқлолӣ такони ҷиддӣ ба вуқӯъ пайваста. варзишгарони тоҷик, алалхусус ноҳияи Шамсдини Шоҳин, имкон пайдо намуданд, ки дар мусобиқаҳои гуногуни сатҳи баланди ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок намуда, Тоҷикистони соҳибистиқлолро арзанда муаррифӣ намоянд. таъкид гардид, ки бо дастгирии роҳбарияти мақомоти маҳаллӣ айни замон дар ноҳияи Шамсдини Шоҳин ҷиҳати такмил додани дастаи террае, ки дар лигаи дуюми вилояти Хатлон майдондорӣ мекунад, пайваста мусобиқаҳои футбол байни деҳа ба деҳа баргузор шуда, ба ин васила дастаи ноҳия мукаммал гардонида мешавад. зимнан дар мактаби варзишии ноҳия варзишгарон аз рӯи намудҳои миллӣ, олимпӣ ва ғайриолимпӣ машқу тамрин мекунанд, ки дар 10 соли охир варзишгарони ноҳия зиёда аз 300 медал ба даст оварданд, ки 20 медали варзишгарон аз мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ба ҳисоб меравад. дар идомаи чорабинӣ аз ҷониби дастандаркорон ба як зумра собиқадорон ва варзишгароне, ки дар мусобиқоти сатҳи байналмилалӣ шарафи варзиши мамлакатро ҳимоя карда ба натиҷаҳои назаррас ноил гардиданд, аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи Шамсдини Шоҳин бо тӯҳфаҳои пуливу молӣ ва ифтихорномаҳои мақомоти маҳаллӣ қадршиносӣ карда шуданд. чунин буданд ҳама хабару гузоришҳои муҳими ҳафтаи сипаришуда. аз фурсати муносиб истифода бурда тамоми варзишгарон ва алоқамандони соҳаи тарбияи ҷисмонӣ ва варзишро бо рӯзи варзишгарони Тоҷикистон муборакбод мегӯем. ба умеди пирӯзиҳои нави варзишгарони тоҷик, то боздид.